рӯзе як нафар пеши паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васалам меояд ва мепурсад: эй расули худо, ба кӣ ман хушрафторӣ кунам, киро хуб нигоҳ кунам, эҳтиром кунам? паёмбари бузург саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯянд: ба модарат. баъд шахс боз мепурсад: баъд ба кӣ? паёмбарамон боз мегӯянд: ба модарат. он шахс дафъаи сеюм мепурсад: паёмбарамон боз ба модарат мегӯянд. вақте ки боз мепурсад, паёмбари бузург он вақт ба падарат мегӯянд. ин бузургии модарро бинед, ки паёмбарамон 3 бор ба модарат мегӯянд. модар бузург аст. бузургии модар дар он аст, ки бузургтарин неъмати дуньё фарзандро ба дуньё меорад. шабу рӯз дар фикри он аст, ки фарзандаш бузург, донишманд, ҳунарманд шавад ва ба ҷомеаи инсонӣ саҳмгузор гардад. вақте ки фарзандаш 1-2 сола мешавад, модар ба вай аввалин калимаҳоро ёд медиҳад. вақте ки фарзанд калимаҳоро аз бар карда наметавонад, модари бузург бо вай пайваста калимаҳоро такрор карда омӯхтани онро мусоидат менамояд, то ки фарзанд сухан карданро ёд гирад, тарзи озодона сухан карданро аз худ намояд ва дар синни 3-4 солагиаш ба ӯ тарзи рафтору кирдорро ва ба калонсолон чӣ тарв суханрониро нишон медиҳад.